салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. И амали шумо мо да мотиватсия метиҳад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. имрӯз бошад дӯстон, бениҳоят хабари хуш дорем. ҳарифи варзишгари тоҷик Азам Гафоров маълум шуд. акнун варзишгари тоҷик Азам Гафоров бо рекорди 12 бо варзишгари бразилиягӣ Алан Гомеш ки рекордаш 13 мебошад, дар вазни нимсабук 5 ноябр дар шаҳри Москва дар созмони СА дар мусобиқаи СА 131 баромад мекунанд. мо бошад ба варзишгари тоҷик Азам Гафоров танҳо муваффақиятро таманно мекунем ва умедворем ки дар ин муҳориба дастболо мешавад. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки дар бораи ин варзишгарон маълумоти бештар диҳем, дар комментария плюс монед. маросими рӯдарӯи яке аз варзишгари машҳури тоҷик Лоик Рачабов ҳафтаи гузашта баргузор шуд. ёдовар мешавем ки Лоик Рачабов бо рекорди 15-1 бо варзишгари бразилиягӣ Рауш Манфио ки рекордаш 14 мебошад, дар созмони ПФЛ баромад мекунанд. мо бошад ба варзишгари тоҷик Лоик Рачабов танҳо муваффақиятро таманно мекунем. Lowik Rachabov conflicted in the punishment of someone he knows well. Keith Peterson jumped in to stop it. Wow. Right hand followed by that right hand followed by that left hook, and that left hook is what did it. That was sharp. It was a short shot, and that's all it takes. Took away his equilibrium, and Rachabov